Тавр дароем, инҷа чӣ хел мешавад? Кӯи связь чӣ хел мешавад? Ку ягон кас бигӯяд, чӣ хелай связи мо? Ростиш, нашидаисте. Связи мо хубай, безебай? Салому алайкум. Связь соз шид, Али Акбар бародар. Хеле связь соз боша, як плюсай, минусай бикунед. Салому алайкум, дӯстони азиз, Аллоҳ хайртон тия. Хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кунед. Рӯзҳои наздик мо барои ҳаҷ, бигем, бозӣ гузаронда будем. Барои ҳамин мо чӣ кор мекунем, бародаро? Бигем, ҳамун бозии худмона, гиви худмон мегем, яъне ки аз ҳисоби ширкат ҳаҷ роӣ мекунем, мегузаронем. Хоҳиш мекунем, дур наистед, бетараф наистед ва видеоҳои моро, сторисҳои моро пайгирӣ кунед. Иншоалло, мо чӣ кор мекунем? Ҳамин бозиро мегузаронем. Кадмед ки дар ширкати Оғузмед сарсоз карда будӣ, яъне ки номнавиш кардагӣ аст. Иншоалло, мо як каса чӣ кор мекунем? Иншоалло, равон мекунем. Ба он хотир, бародаро, интизор бошед. Мо ҳозираша қарор дорем дар шаҳри Казан. Чикри ҳастай? Бале, ҳастай, чикри ҳастай. Номрош дар ҳаму Инстаграм ва филм мондагиан, хато накунам. Ё баъди чин, иншоалло, чӣ кунем? Баъди эфир, иншоалло, дар Ватсапи ман мемонам, сторисш мекунам. Хуб, бародаро, ҳозираша қарор дорем. Мо ай Тоҷикистон нав ҳами саҳар расидем, ай Тоҷикистон ҳами саҳар расидем. Иншоалло, саҳарӣ майда майда ҳаракат мекунем, ки аки як пешравӣ бикунем. Камтарак дам гирифтем тӯли 10-15 рӯз дар ватани азиз. Хуб, ҳоло, иншоалло, видеоҳо ҳамаш мебироянд ва ҳаракат мекунем, ки, бародаро, ба шуморо чӣ кор кунем, нишон бидиҳем. Да чӣ омадӣ? Да самолёт омадем, бародарҷон, да самолёт. Бале, санҷишҳо дар аэропорт сахт аст. Бачаҳоро маън мекарданд, аммо алҳамдулилло, маън мекарданд, баъдан чӣ кор мекарданд ва санҷида ҳуҷҷатошро баъд бо саршон медоданд. Акр кадмера гардонда, нагардон, иша ман надидам. Шумо дар Казан, ака, чо кунем? Шумо дар Казан саломат бошем. Мо дар Казан, дар ҳамаи клиникаи Оғузмед, мӯи сарчаспонӣ, ҳаминҷа омадем. Барои бачаҳои шаҳри Казан, бисёрш намедонанд, ки клиника ё дар куҷо аст. Ба ҳамон хотир омадем, то мардума пешниҳод кунем, ки дар иҷара доранд, яъне клиникҳо ё дар шаҳри Дубай, Ӯзбекистон, Россия ки боша, Уфа, Санкт Петербург, инаи Казан ва чи аст, Москва, дар дута метрои Некрасовка ва Белорусский. Бачаҳо, шӯхитон набара, яъне кадмед ки дар ширкати Оғузмед агар ҳамиҷа муҳ часпонда боша, илтимос, бетараф набеисе. Рӯзҳои наздик мо мегзаронем. Аз ҳисоби ин як кас ҳаҷ мерава, бародаро, як каса 70 фоизи сумша метиҳанаш, як касига 50 000 мегирад, 10 ҳазора, 5 ҳазора. Ин чизҳо аст, ки аз ҳисоби ширкат ба шумо тӯҳфа дода мешавад, аз ҳисоби фоидаи худшон. Бор наге, и конкурс конкурс нест, ягонта шумо маблағ додагӣ нест, ягонта шумо аз шумо пул пурсидагӣ нестем, карта напурсидем, спонсор ягон чи шидагӣ нестем. Ба он хотир, яъне иам як тарзи пешбарии ҳамин чи аст, ҳамин кори ҳамин клиникаи Оғузмед худше, бародаро. Ака, чо кунем дар шаҳри Казан? Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Хубӣ, ака, саломатӣ хуб? Чи чини Казан? Дар шаҳри Казанем, бародари азиз. Ва ҳамчунин мо ҳаҷи фарзӣ гузаронда будем, бародарон. Номери кати чӣ хел гап занам? Номрои мо, бародаро, дар эфирм набоша, ҳозир медодам шуморо. Ба ӯ телефони дигарим дуромадам, ки мутаассифона связь нашид, ки кадмед номер пурсе, ман ин номери телефона тиём. Рӯзҳои наздик, иншааллоҳ, рӯзҳои наздик, иншааллоҳ, чӣ кор мекунем? Коздами ватсап кушода мешавад. Рӯзҳои наздик бо барои ҳаҷи фарзӣ мо, иншааллоҳ, чӣ кор мекунем? Ватсап. Рӯзҳои наздик, иншааллоҳ, барои ҳаҷи фарзӣ кадме ҳиҷома омада буд, барои вай мегузаронем, бародаро. Илтимос, кадме ҳиҷомаи бобоҷон 88 омада буд ё ки биёя, илтимос, хоҳиш мекунам, ки дониста кунад, ки мо суханму ё ки чӣ мегӯянд, словаму воздух набуд, ҳавои гап назада будем ва ҳаракат мекунем, ки иншааллоҳ ба дили пур бигзаронем ва як нафара, ду нафара ҳаҷ равон кунем. Ба он хотир ама вақт хуб. Хуб, ватсап, ватсап. Хуб, бародари азиз, 925. Салом алейкум, салом ва раҳматуллоҳи баракату, дӯстон. Ҳозир мо ҷарроҳӣ медорем, тарзи ҷарроҳӣ. Ассалому алайкум, алайкум салом, бародаро. Ҳамин наворҳоро метавонед ба шахсҳое, ки дар шаҳри Казана, ба ҳамаи аппаратҳое, ки яъне ки мо ин бародароро клиникаро нишон медиҳем. Бахшиш, дар раҳ омадам, хобам накардам. Чанд моҳ ба? Аслан 12 моҳ ба, 12 моҳ ба мӯи сар полный вастани. Ай ман 7 моҳа шидай. Хай, дай байн як бор тарошидам, да як бор ман пас кардам, нав да Тоҷикистон пасш кардам ва иншалло оли 5 моҳ баъд дига восстановить мешавад. Хуб, дурӯғ нагин мардума. Хуб, Ҷумъабой Худоёрова, чӣ чӣ дурӯғ гуфтем о, бародари азиз? Чӣ фаҳм кардагием? Шумо аз ҳамин мӯи сари ман, ҳамин кали мӯи сари ман бохабар будед. Агар гарчанде ки ман одами публичный намешидам, блогер намешидем. Хуб, Марис Салоҳова, бо духтаро гадо гишна, майлиш, охи мо гишна, мо гадо чизе гуфтан, гуфтан гирене, ки алҳамдулилло, мо гадо нестем, мо мошенник нестем, дурӯғгӯ нестем. Мо, алҳамдулилло, қати халқ кор карда истодем открыто, ки шумо аз ҳам пас месӯзед. Я замин дорум, реклама дар корай. Дар ҳамин рақамҳои корхона бинависед, партоя: 937 733 93 93. Самолёт хати рафти? Бале, бале. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародаро. Дар куҷои Казан шумо? Дар ҳамин центрш даем, намедонам. Вазъият Казан аэропорт чӣ хела? Бачаҳо, шаҳр через дигар шаҳр нигаҳ кунед. Бачаҳое, ки Москва рафта истода будиян, Питер рафта истода будиян, вазъияти Казан хубе будае, ки яъне ки мегзарон, як камакам ҳамшо мекунад, сарф мекунад, ба иҷара мефурӯянд, яъне ба воситаи Казан, баъд аиҷа дар мошино ба Москва иҷора мерафтиянд. Ман қашфаҳмидам, баъд ҳамҷа таксиое буданд, ки бародаро. Гуфтан, мо мегирем дар 4500 ё 4000, ба Москвара мебарем шумо. Салом, бародар, гармӣ, ҳамшаҳрм. Аз куҷои гармӣ, бародар? Аз ҷамоати Нусратулло Махсум, мусулманка. Худат рафтӣ, моро набурдӣ. Гиҷо набурдем охи? Мо дар ҳамин Россия зиндагӣ мекунем, мутаассифона, охи, шароити зиндагӣ мо дар ҳамин ҷай. Рафтем, камтар дам гирифтем, омадем. Мо дар шаҳри Казанем, бале, инҷа мо съёмка омадагем. Ҳозир ман тарзи рафти оператсияро нишон медиҳам шуморо. Шумо худтон дар Казанем? Бале, ҳозираша ман дар шаҳри Казан. Фаҳмо, Ғармиҷон, маҳли, саломат бошед. Мошалло, саломат бошед. Ҳо, рост, ака, Москва Жуковский мера 5 моҳ пеш гардондан, ҳама Казан кати рафтаиста. Бале, ман ҳамин самолёт ҳозир ҳайрон шудам, шаҳри ҳама тоҷик. Ман мегӯм, шумо ҳаматон Казан дар кор омадем? Мегӯян, мо, ака, Москва мерем, Питер мерем, Екатеринбург мерем, аммо ҳамаш ба воситаи Казан омадааста, ки Казан хоб проверка сахт набуда. Бачаҳои тоҷик ҳами хел омадан, ака, намедонем. Он занг мезананд. Ака, шумо дар Казанем? Бале, ҳозира шумо дар шаҳри Казан, бародаро, дар клиникаи Оғозмед. Мо ҳамҷа реклама омадем, яъне ҳам рекламашо мекунем, тавсия метиҳем барои мӯчаспонем. Салом, тонишсе баладими? Я не понимаю. Салом фаҳмидам, баша баладимиша нафаҳмидам. Тонишсе. Салом алейкум, ака бобоҷон. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи таала ва баракату, бародаро. Ismi. My name is Bobojon. I'm from Tajikistan. I'm sorry, I not speak English. Realme. Салом, созӣ? Алҳамдулилла, хуб, тинҷ. Ака, тарафҳои Москва кай меомаданӣ? Намедонам, бародарҷон, ҳозираша намедонам, кай Москва рафт, ки нав ҳами саҳари ай Тоҷикистон фуромадам. Бобоҷон, салому алайкум. Салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Чӣ гапо? Алҳамдулилла, хуб. Салому алайкум. Чикрӣ тамом шид? Не, ҳаста, чикрӣ ҳаста. Ҳамун дарни Ватсап ё ки Ютуби мана бини, ҳаста, бародаро. Ҳоло на вақти чикрӣ торум шуда. Насиб, риск мекунем, ака, тагчи тақдирмон мебинем. Мара як бор Москва гардонданд 5 моҳ пеш. Агар депортация выдворение накарда бошанд, просто гардонда бошанд, биё. Агар карда бошанд, риск наку, бародари азиз. Здравствуйте. На поздно можно? Да, они там где-то. Я тоже клиент. Тоже клиент? Да. Насиб, рейс. Бале, Савера, мо тушнем. Дар куҷои кал, ака, кал ку нестем, туҳмат наку. Дар шаҳри Казан, дар клиникаи Оғузмед. Кадме дар Казане биёем, ина ман дар ҳамин клиника мози биёем. Добрый, только сейчас зашли в эфир. О чем идет речь? Спасибо заранее. Благодарю, Фируза. Фируза, у нас идет речь по поводу пересадка волос. Я сейчас нахожусь в город Казан, клиника Оғузмед, где пересаживает волос. За это мы рекламируем и людям скажем, что пускай приезжает и делает. Я надеюсь, я как смог как-то ответить на ваш вопрос. Бачаҳо, дар рӯи ҳамин экран дуборам та бизанед, я лайк шава. Маҷбурам, лайк ҳамаи шумо мекашам, бепул мегирам. Спасибо большое. Вот тоже привет из Германии. Спасибо. Чанд сум мешавад нархи миёнаш ба бародар бигӯям? Ай 70 000 то 140 000, вобаста ба кали сара чӣ қадар. Ака, мардум мо гапҳои ноҷо мезанем. Акай бобоҷон, Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Додари ман кард, як моҳ пеш рехт. Нигаҳ кунед, вақте мӯи сара мечаспонӣ, 20-30 рӯз места, полный мереза. Баъди вай 2-3 моҳ места, баъд аз решаҳо, яъне ки дарахта ки шинондӣ, решааш мемонад, дарахт чапа мешавад. Баъд аз ҳамун реша ниҳоли нав буромадан ва буромадан мегирад. Ҳамшаҳр, имсол аз Россия нархи макка чанд сум аст? Соли гузашта моҳи июн ман ҳоҷи фарзӣ рафта будем. Ҳозир 4000 доллар, 5000 доллар, ҳамин қара. Салом алейкум. Алейкум салом. Алҳамдулилла, хубам, тенҷам. Баъзе суханҳое ки мекунед, бародаро, шумо фикри ҳозираро накунед. Ин комментария, ҳар як қавму миллат бо замони худаш ва чӣ мегӯянд, бо рӯз соати худаш пеши Парвардигор ҷавоб мегӯяд. Шумо фикр накунед, ба ин суханҳое ки туҳмат мекунед ё душном мекунед, да ё ҷавоб намегӯед. Шумо албатта ҷавобгар ҳастед, ин ҷавоб мегӯед, ин беягон чи. Ассалому алайкум варахматуллоҳ. Халос кади, ака? Очки забыл где-то. Очки? Да, сегодня пересадка. А там нету никого. Вы откуда сам? С Нижнекамска. Не, нация моя. А, узбек? Узбек, да? Татар. Мать татарка. Машаллах. Пересадка делали, да? Да. Сколько прошло время? Ну, время работы, время операции. Ну, с 5 утра до 12 почти. До 12, да? Сколько, то есть один этап волос или два? Первый этап. А, еще один этап делаете, да? Да. На какую сумму? 70. 70, да? 140 получается. Скидка не делали? Это со скидкой вместе. То есть 140? Я Ладно, алхамдулилля. Ну, алхамдулилля. Каждая рука должна. В следующий раз вы, когда придете на второй этап, скажите, что вы от имя Бободжон 88, вам скидка делаю. Я рыбу захаю. Вы не забудьте этого. Если вы этот раз сказали бы, ну, не знаю, может. Откуда я? Я же не знал, по объявлению посмотрел. Да, я в объявлении, да. Я Бободжон, кто от моего имя идет здесь, сразу 20-30 тысяч скидка делаю. Ладно, алхамдулилля. Да, вот в следующий раз не забудьте, честно говорю. Иншаллах. Ладно, но все равно, она же не ушла, мусульмане. Да, алхамдулилля. Ну, Поэтому всё. Да, в следующий раз вы, как придете, скажи от имя Бободжон 88. Или на YouTube наберите, там выходит. Я. Да, вот так, большое. Баракаллаху фик. Я, по-моему, там, где снимал стрикси. Там ступите, там девушки есть, уходит и скажет. Акай Бобоҷон, сози хуб, алҳамдулилла, хуб, тенҷ. Салом алейкум, бародар, сози хуб, алҳамдулилла, шукри Парвардигор. Генерал, Аллоҳ ҳидоятат кунад, Парвардигор. Агар сазовор набошӣ, Аллоҳ нобуд настид кунад. Иншаалло, рӯзи қиёмат вомехӯрем. Ҳар як шахсое ки шумо комментария бад менависед, фикр накунед, дар қиёмат мо во намехӯрем. Ин ваъдаи Аллоҳ, мо мусалмонем. Шумо ҷавоб мегӣ. Агар ман гунаҳгорам, ман ҷавоб мегӯм. Агар гунаҳгор нестим, иншаалло, аз савобҳои шумо мегирам, агар дошта бошед. Агар ки не, рӯзи қиёмат, иншаалло, гуноҳҳома дар болои шумо мепартам. Ташвиш нашуда. Салому алейкум, ака, мо ҳиҷома шумо раҳ ки намедонам адресша. Метро Люблино, Краснодарский 66, корпус 2. Метро Люблино, Краснодарский 66, корпус 2. Ё ба рақами телефонӣ, ба ватсап не, ба телефонӣ 937 733 93 93, 937 733 93 93. Фақат телефон занг занед, да ватсап не, ки ватсап да ман да эфирам. Ман Исмоил айтуда хуб медонам, ман ислом айти хуб медонам. Агар ти ислома хуб бидонӣ, ине хеле душном намекунӣ. Да ислом гуфтагие, ки як каса бояд душном кунӣ. Ту медонӣ, ки ислом вуҷуд дорад, аммо гуноҳу савобша намедонӣ. Аллоҳ ҳидоят кунед. Трам ранги Фирӯзаи бренди. Фирӯзаи бренди чия, кия, нафаҳмидам. Ака, бугу бо 937 733 93 93, 937 733 93 93, 937 733 93 93. Ба телефон занг занед, бугӯ ҳиҷомай мегӯяд шумо. Ҳамин душмани мард, душмане ки рӯпаруд меояд, хел дар руд вай миллион бор аи шағолако биай. Хоб, акай бобоҷон, мара ключ бите. Армиян 0410. Ключа мегири, хоҳари азиз, чӣ кор мекунӣ? Арияна, чӣ кор мекунӣ? Мон ё бибинам бисӯзам, удалить чӯ накунӣ. Ба ҳам хотира ман на комментара заблокир шумо, ё месӯзанд, ё ба рӯз соат баъзеш ислоҳ мешаванд, мефаҳманд. Хуб, бо мегам, ман ислома медонам. Шумо як хеле дух намерӯ парои ма биёед. Дашном куну, блок куну. Не, мошу душном кардам гирани савоб иншаалло ҷамъ мекунем. Мошу душном кунам. Пули масҷид ку? Ина як пули масҷида ба хоҳари тира модам қалинаш метиҳем. Чӣ хела, ака бобоҷон? Чанд зан дорӣ? Одам бояд як зан дошта боша, якта. Карам аққура накун. Алло ҳидоятшон кун. 937 733 93 93. Бародаро, ҳақорат накунем, илтимос. Хубтон механдай, бародар. Охай, чиш бугум? Ну, то есть одам бояд ами якта буга. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳмати худо, бародар. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум, ака бобоҷон. Чӣ хел ба дигар давлат ба кор равем? Виза соз кунӣ, ёбе ширкатҳои боварӣ. Баъд аз номи шумо, аз номи шумо. Ассалому алайкум, ҳоҷӣ. Калида, калиди лайк намедонам чӣ хел. Ҳамин шумо калид палиту нобуд мешава, акай Убайдулло. Айҷа назначен модератор навиштагиай, ведущий модел, стандартный модератор. Хоб, номерои такси метавонед дар боша гирам? Калин, ман зан надорам, мара туй кун, ака. Хоҳари омуро мадад. Ҳарчи негӯ, калид нагуфтам. Капитан лайк мон. Фаҳмидам. Бачаҳои азиз, мошинҳои под выкуп ҳастанд чорта. Нигаҳ кунед, чорта мошини под выкуп ҳастай. Оли ман баъдтарак наворш мекунам, баъдтарак наворш мекунам. Чорта мошини под выкуп метавонӣ ки налички битиш, метавонӣ под выкуп бигириш, яъне ки мошино свежий янд, тозаанд. Як бародар Мошин мегира, чӣ хелай мошинора яду одам метия под выкуп, одамо во время дода наметунанд, дитаигаш чӣ мекуна, депортатсияшо мекуна, мошинои мардака месупоранд, мераванд Тоҷикистон. Мошино дар дасташ мондагианд, мошинои свежий. Не ки мошиноро фаромӯш накунед, ки па такси рост кардагианд, яъне мошино ба такси рост кардагӣ тайёранд. 1 200 000, агар кадме наличи дошта боша, 1 200 000 метия, агар надошта боша, 100 ё 200 ҳазор метия, баъд ҳар моҳ 50 ҳазор ё ки 100 ҳазоре месупора. Мошинои тиёранд, яъне ки аз банк нестанд, ки бо буге ҳарома кредит гирифтаги, хеле нестанд. А як бародар чор мошин дора. Ман боз аз самолёт фурмадам, гуфт ки бародар, мошиноро фурӯхтан дар кор. Ман видео мекунем, иншоалло, дар инстаграми Бобоҷон 88 ё ки дар ютуб мепартом. Пересадка дар Казан, акай Бобоҷон, ба шумо скидка ҳаст? Бале, бародаро, кадмет ки дар шаҳри Казане биёем, ман ҳамин ҷампака бигирем, скидка кунем, мӯи сарто бичаспонам. Гуфтам гапҳо шерои нар калои Казан биёед. Номерои такси метонем чи граница равем? Бале, ҳастанд. Ҳами дар ҳамо дар ҳами дарни ютуб будро, границаи ҳоҷиён бинавис, меброяд, ё границаи Қазоқистон. Ма дар ҳамо реклама кардагим. Ассалому алайкум, акои Бобоҷон, ман як ду сол пеш шуд авария кардагим, ҳозир дар шаҳри Саратов лечение равта дорам, иншоалло меём як рӯз пештон Москва ҳиҷома. Иншоалло, бародар, номери телефон ҳаст? Номери телефон ки ман бисёр ман ба ин телефони дигари гуфтам бидурам, ба ин телефони дигари гуфтам бидурам, то чӣ кунам, аз ин ҷа бигирам, шутоби занг бизанед, чун нашид. Ҳами кадом руд бо ютуб мебурӯй дар ҷоли ҳаром. Ҳоҷи Саидуф, ранги ту, бародар, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Ман чӣ кор кардам? Ҳаққи хоҳарта хӯрдам, ҳаққи модарта хӯрдам, падарта хӯрдам, фақат ютуб, ютуби очайтай. Иҷома чанд пулай? Фитобочка, душ, массаж 2500 рубл, яъне ки бо банкҳо айхину ҳамаш. Ҳоҷӣ, ман дар Уфа кадом пересадка волос скидка накардам. Абдуалӣ Маҳмадшоев, дига ака, бародар, ин ҳами сухани мана запись ка, ҳози записа биҷиқ. Агар ки ту дар Уфа рафта бошӣ, аз номи Бобоҷон 88, ин дар мобайни ҳами қавда мегум, суҳбат карда бошӣ, гап зада бошӣ, скидка накарда бошам, валлоҳи ман сумитра бармегардонам, агар дар ҳолате ки аз номи ман гап зада бошӣ. Ҳоҷи, ман монш фурӯшӣ, мошин фурӯшӣ, а мошини фурӯшӣ, бародар, дар ҳамин дарни телефон май, ба худо хел намедонам. Акай Муҳаммад, ҳамиҷа ҳастӣ ё нестӣ, акай Муҳаммад? Хуб, лангари нест, лангари не, лангари дар иҷа неста. Ҳозир бачаҳо наброя, илтимос, ҳамиҷа бесте. Ҳозир як секунд мечаспа, бо иншоалло обратно медро. Хуб, ассалому алайкум, бобоҷон, кай? Хуб, ассалому алайкум, бобоҷон, кай Москва пешид биём? Адресҳои ҳиҷома парто, ман биём. Москва, метро Люблино даем. Прическа тинҷ шида? Бале, прическа тинҷа, бародарош, бачаҳои шаҳри Казан. Хуб, гуфтам, ака, чи моҳи дига дуюмша менум бо бародар. Боз ҳам сухан мекунам: ҳар нафаре ки аз номи ман кадом шаҳреш, Уфа, Казане, фарқ надора, гиҷоеш мерава, аз номи ман гап мезананд, 20 000, 30 000 скидка мекунам. Мехостам, ака, дар ватсап видео гап занем. Ман ягон камбудӣ надорам, ака, алҳамдулилла. Як суолам алек тоҷик бародарон мекунем, иншоалло. Рақамҳои ватсапи ман 937 733 93 93. Ростша гӯ, буз чӣ дай? Аллоҳ ҳидоятат кунад. Биз дар хонатон биё, гапҳои қабеҳту назанам, бачаҳо, ки оз ай самолёт омадам, настроение надорам, бо кадмета хафа накун. Метавонӣ хубӣ кара, хубӣ ки наметавонӣ. Гуфти, ака, мошина фурӯшӣ ҳар моҳ камкам додан пула. Бале, ман шуморо гуфтаистам, ки ҳар моҳ мошини фурӯшӣ аст, чор дона, як тане, чорта выбор мекунӣ, якча мегирӣ, бародари азиз. Не ки бародаро 1 миллион болоҳанд, арзон нестанд. Бо хабартон кунам, ки аз 1 миллион боло то 2,5 миллионанд, то 1,8 ам хелеанд. Аммо он первоначальный взнос чанд сум меша, месупорӣ, баъд ҳар моҳ оста оста месупорӣ. Мошино па такси тиёр кардаги тинҷанд. Умар, ҳамин гапҳои зиёдӣ чӣ дар Фирӯза, Фирӯза, мо чӣ кор дорем ба ваё? Ма дар куҷо номер ҳоҷи созӣ? Салом алейкум. Ҳозир, як лаҳза. На броя, бачара связь брорум. Салом алейкум, ҳоҷи созӣ. Алҳамдулиллоҳ. Ҳозир номрои телефоншо мегӯм. Хуб, ҳоҷӣ, номер так бугӯ: 937 733 93 93. Али ҷони нависа: ака, чой қаҳаромхӯрӣ? Бародар, доказать дорӣ? Ҳамин суола ман аз ҷавоб бугӯ. Агар ки не, биё ки агар ки ман дошта бошам, гуноҳҳои ман, яъне гуноҳҳои шумо дар ман. Агар ки надошта бошам, ай ман дар шумо розӣ ҳастӣ? Фақат шоҳиди мо Аллоҳ ва малоикаҳои дасти чапу рост. Бале, бародари азиз, Тоҷикистон ба пеш! Саломат бошед, Кемал брат. Бародари азиз, кадмет ки барои мӯи сар мегуфтед, ин ҳамин рақамро дар поён нависагиан: 904 604 85 70, аз ширкати Оғузмеда. Э бародар, рост мега, ҳаром. Э бародар, рост мега, ҳаром хӯрем. Майли, рӯзи қиёмат вомехӯрем. Хуб, Аллоҳ ҳидоятон кунад. Айдис я хеле ягон кор намея, ба ҷуз гапи навиштан. Рӯзи қиёмат, валлоҳи қасам, и даҳани шумо муҳр зада мешавад. И чилико ҷавоб мегӯям. Бародаро, эҳтиёт бошед. Адабгоҳи муҳаббат нози бар намедорад. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад. Мо, бародар, ҳаромхӯр нестем. Ба ҳамон хотир, кия ҳаромхӯр, Аллоҳ ҷазираш кунад. Ҳар моҳ чанд сум ба он бародар қатъи гап зан дар кор. Умед Ҳасанов, салому алайкум, кали бобоҷон сӯзи. Ман кал нестем. Ин таҳмат. Э бачаҳо, ман муҳ часпондам, худои ҷун ма гирифтам, азоб кашидам, шумо чӯйқамна таҳмат мекунед? Бо иш кал мекард. Гиҷои мӯи сари ман кале? Дар куҷои, бобоҷон? Шаҳри Казан даем, бародар азиз, дар шаҳри Казан. Худо олототона қоқ кунад. Хайр, созака, саломат бош. Салому алейкум. Болои сарта нишон бите, мӯҳ надора? Мӯҳ дора, бародар, болои сарам бурмад уже ина. Миси сарат тағйир. Ака. Хуб, биёи хел бикунем, агнеё ҳамин шахсое ки душном мекунам, ба ҳамё як дуо мекунем, як дуои хуб мекунем. Илоҳи омин. Ҳар нафаре ки дуои бад мекунад беасос, ҳақорат мекунад беасос, мардҳоро дар назар дорам, бо занҳо ба худ накашанд, Парвардигор олототуно қоқ шававу заноту зани мардум шава, яъне ки олоту қоқ ши, дигар янга макан буроя биро. Аллоҳу акбар. Акай бобоҷон, чанд рубл мӯи сар часпондӣ? Бародари азиз, ай 70 000 то 140 000 вобаста ай кали сарта. Номри мошина хел гуфта, бародарҷон, наметунам. Шумо баъди ҳамин эфир 937 733 93 93 чӣ кунед, дар рақами ма бинависе. Хуб, ман шуморо пайваст кунам. Идрис механдад. Охир ростшуна мегум, охир беасос гав мезанад. Сестра, охир ростшу мегум, чӣ коршу кунам, чишу бугум дигар? Ман дуои ганда медонам, бачаҳо. Биё дуо накунам, ба Худо, биё дуо накунам, биё душномту накунам, ба Худо. Салом, баъд пересадка кор карда мешавад ё не? 2 рӯз наметавонӣ кор кард. Бале, баъди пересадка 2-3 рӯз дам бигирӣ хубтар, ай бародаро, то чӣ кор кунӣ, то ҳамун сар моҳо ҷоҷошон. Ассалому алайкум. Казан чӣ хелай? Аэропорти Казан беҳад хушрӯ, ай бародаро, аммо и маънӣ надорад, ки шуморо ҳечи намегӯям. Аммо ман дидам, ки, бародари азиз, хушрӯ гузаштанд бисёр бачаҳое, ки Москва Питери ҷо мерафтиянд, ба воситаи Казан омаданд. Хай, камак раҳмшо мегиранд, мепурсанд, шу саршу метиҳанд. Худоро ҳидоят кун, агар қобили ҳидоят набошанд, тай хокшон кун. Омин. Аллоҳу акбар. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман дуои бад мекунам, дуои бад мекунам, дуои бадту мекунам, ба изо мекашид дар мобайни ҳамин одамо, бачаҳое ки бад менависед. Нанависед, бародари азиз. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алайкум, салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Раҳмат Худованд ба шумо. Саломат бошӣ, бро. Чӣ гап, чӣ гап? Айҷа дуои бад мекунам, манам дуои бад чӯ карда истодам дига. Ако чӣ нависаги, Фотимаҷон? Чӣ қатид гап занем, бародар? Хуб, гап задан қатъи ман, бародаро, баъди эфир 937 733 93 93 суҳбат мекунем. Ака, ин мӯҳои хита ё дубликат? Ай хидмат, бародаро. Ака бобоҷон, ба пеш, ака бобоҷон, пешина хондем, успеть накардастам. Дар Тоҷикистон будӣ, ҳоҷӣ? Бале, Тоҷикистон ҳамин саҳар омадам самолёт. Ба Худо споршум, ба Худо спордаистам шуморо ҳам мегӯм, Парвардигор, Худованд ҷазиш кунад. Ҳеҷ нагуфтаистам шуку, ҳоҷӣ. Суханҳои бад шумо нахон. Ака, ҳаракат мекунем, нахонему. Хай, гап шуморо мегӯям, Абдуалӣ. Хуб, ҳолати рафти ҷарроҳия нишон тием, натием? Агар ҳо, плюс бимонед, не, минус. Бобо, қатъи чӣ хел гап занем? Гуфтаи содам 447 теҷ 937 733 93 93 дар ватсап навис, ки 447 теҷ ам суҳбат кунем. Ҳоҷӣ, дар ҳаққи муҳоҷир як дуо кун. Аллоҳ ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Ака, сарта кал буд, бас мӯи сар мондӣ ё чӣ хел шуд? Чанд пул кадӣ дар Москва? 140 000 шид, аммо мана бепул кардан. А так скидка мекунанд: 100 000, 80 000, 120 000, 110 000. Рақамҳои нами пересадка дар поён аз сарта аз чор тараф суратге парто, яке аз номи Бобоҷон гуфтана фаромӯш накунед, илтимос. Салому алайкум, бародарҷон, сози хуби, саломатӣ хубан, коро созанд? Алҳамдулилло, ҳама хуб. Ака, кор порта, бекорем. Ака, кор парто. Кор, иншаалло, рӯзои наздик мешавад. Кор бисёр пайдо шудагиай. Ман дар Тоҷикистон будам, нав омадам, бародарон. 447 теҷ, биё, гапи зиёдтид нагум, бародар, хоҳиш мекунам, биё, гапи зиёдтид нагум, бародари исломӣ. Як бор буд гапи безеб, ду бор буд. Ака, айбай, мусалмонӣ, ба фикрам, не? Ҳа, бача, чӣ хеле ин қимати бадай ку? Не, ман намегӯям, ай 70 000 то 140 000. Шумо дигар ширкатҳо, ё гарантӣ метиҳанд, ё мақсад меҳнат мекунанд, азоб мекашанд, вобаста ба ҳамун сотиқи кали сарай. Худованд нигаҳбон бошад, дар куҷое бошед, Аллоҳ меҳрубон нигаҳбон ту. Саломат боша, бародари қанд. Боз ман калидора нишон диҳем. Ҳозир, бародари азиз, ман нишон диҳам. Як лаҳзада ман чӣ кунам, и батарима бизанам. Ҳозир батарима бизанам. Хуб. Салом, акай Бобоҷон, ман як эфир бузург. Дар иҷа, мутаассифона, эфири ман хеле нест. Иншоалло, хеле эфирам сар метем. Инаи ширкати оғоз меда. Ина, бародари азиз, ин ширкати Оғозмед дар шаҳри Казан. Яъне беҳад шароити тинҷ, инаи кабинетҳошон, ин больницашон. Баъд як чизи дига пурсам: ман нашоти ҳиҷома чанд пуле дар Москва? Массаж, фитобочка, ҳамаш, фитобочка, душ, массаж, ҳамаи хизматрасонӣ 2500 рубл, 2500 рубл. Алҳамдулилло, мусалмон бошӣ, охам кор як бор зеб дорад. Сейчас подойду. Бабои шумо, маскаву чепчик ма фаромӯш кардам. Агарам чепчики маска ма бикунам, бародаро, ки уже иҷозат намедиҳам бе чепчику бе маска. Яъне ҷарроҳӣ рафтаистай. Хуб, чанд соат давом медиҳад ҳамон ҳиҷома? Плюс минус як соат, бародаро, як соат. Қимат оха вақте намегирад одам. Дар эфир барои доктор Беҳрӯз гапҳои мегуфтанӣ дорам. Хуб, машраб барои доктор Беҳрӯз, иншаалло, баъди 3-4 соат баъд бо эфир мекунам. Баъд бидро, бародари исломӣ, иншаалло, гап зан. Баъд, бобоҷон, пули масҷид чӣ шидааст? Бира, аввало масҷидро намоз бихун, баъд биёи савола битӣ. Як Яъне ки дута ҷарроҳӣ рафтаиста, бародари азиз, ҳам дар унҷаш, ҳам дар иҷаш. Иҷа больница калон дорам, баъд ина УЗИам дорам, метавони УЗИ кунӣ, биёи, бародаро. УЗИ 850 рубля, 750 рубля ина иҷа. Хуб, мардуми шаҳри Казан, бо чӣ то бугум, стоматологиярам дорам, яъне ки духтари дандунам дорам ҳамиҷа. Хай, ҳамаро хиёл мекунем, нишон додем, не? Ина, ака, шумо чӣ кораен? Ман духтур, духтурам, Эраҷ 03. Бародари азиз, мо хомӯш мекунем эфира. Баъдан, иншааллоҳ, шояд як 3 соат баъд як эфири дига мекунем, баъд як навори дига мепартоем. Ва ман фелдшерам, бародаро, мо бисёр чиза метавонам. Баъдан, иншоалло, бо суҳбат мекунем. Аллоҳ нигаҳбонту. Раҳмат, ки то ин минута ҳамроҳи мо будӣ. Кадме дар шаҳри Казане, илтимос, биёй. Ман пока ҳамиҷа ҳастам ва скидка кати мӯи сарту часпонем. Ман ай Душанбе омадам, ҳозир дар худи шаҳри Казанам. Ҳами саҳари ай Тоҷикистон фуромадам. Душанбе ҳама тинҷ, ором, нозанин, хуб. Аллоҳ баракатон бития. Бахшиш, ки вақти қиматона гирифтам. Раҳмат, ки ҳамроҳи ман тӯли 50 минут будед. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.